ҷоми президенти Федератсияи баскетбол дар мусобиқа иштирок кардан 8 даста. Наша команда, легенды остаются, поэтому легенды. аз тарафи Федерация баскетбола Ҷумҳурии Тоҷикистон аввалин мусобиқаест ке баргузор гардонид. И вот сейчас выиграли Кубок президента Федерации. Мы были уверены, потому что у нас сейчас очень хорошая команда, очень хороший состав. капитани клуби баскетболи легенда ҷамшед бобоалиев ҳамроҳи ҳамдастагонаш ба бозии финалии ҷоми президенти Федератсияи баскетболи Тоҷикистон омодагӣ мегиранд. онҳо дар ин мусобиқа дар 3 бозӣ ғолиб омада ба бозии финалӣ роҳ ёфтанд. Наша команда состоит из мастеров спорта. В основном, конечно, это уже больше любители, нежели чем профессиональные спортсмены. Но, тем не менее, это все бывшие профессионалы. Мы постоянно собираемся, играем, соответственно, в клубных баскетбольных играх. Также на чемпионатах республики участвуем. И, безусловно, нам очень понравилось, что в этом году нас тоже позвали участвовать. И вот результат. Команда хорошая, команда всегда заряжена, и баскетбол нужно развивать. И приглашаю всех всегда приходить болеть за баскетболистов, за игру, красивую игру смотреть. У нас многие игроки из бывших клубов, которые занимались 10 лет назад, 15 лет назад, кто-то вот побольше даже занимался. И это бывшие игроки, которые играли в командах, и занимали такие топовые позиции, капитаны команд, соответственно. Легенды это как из такого прошлого и хорошего настоящего. Да, легенды не умирают, легенды остаются, поэтому легенды. темур пулодов дар дастаи баскетболи душанбе бозӣ мекунад. муддати чанд сол аст ки дастаи онҳо амал мекунад ва як маротиба ба ин даста муяссар гардидааст ки чемпиони Тоҷикистон шавад. ҳарифи бозии финалии онҳо дар ин мусобиқа клуби баскетболи легенда мебошад. Наш баскетбольный клуб создан в 2015 году. И вот уже 5 лет мы занимаемся профессионально. Мы являемся чемпионами республиками. Мы выиграли лигу ТБЛ, которая прошла в 2019 году. Мы стали ее чемпионами. бозии финалӣ шоми 7 октябри соли 2020 дар толори варзишии муассисаи давлатии мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпии рақами 5 шаҳри Душанбе баргузор шуд. ду дастае ки дар бозиҳои қаблӣ бар тамоми дастаҳои иштирокчии ин мусобиқа ғолиб омаданд, тими баскетболи Душанбе ва легенда байни ҳам вориди рақобат шуданд. боиси хушнудист ки имрӯз як мусобиқаи хеле ҷолиб аз тарафи Федератсияи баскетбол гузаронида шуд. ҷоми президенти Федератсияи баскетбол дар мусобиқа иштирок кардан 8 даста клубҳое ки дар шаҳри Душанбе қарор доранд. иқдоми пешгирифтаи Федератсияи баскетбол ин тарзи ташвиқи тарзи ҳаёти солим дар байни ҷавонон, ҷалб кардани ҷавонон ба варзиш, алал хусус ба варзиши баскетбол. ҷоми президенти Федератсияи баскетболи Тоҷикистон аз санаи 2 то 7 октябр идома кард. дар ин мусобиқа 8 даста аз шаҳри Душанбе иштирок дошт.
албатта дар як соли охир нишондиҳандаҳо хеле назаррас мебошанд. Мисол аввали сол аллакай лигаи аввали баскетболи Тоҷикистон гузашт. ин сеюм мусобиқа аст ки мо гузаронида истодаем, дар сатҳи баланд гузашт. боиси хушнудист ки имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки рӯ ба варзиш овардааст, кӯмаки ҳамаҷониба ба федератсияҳо карда истодаанд. роҳбарияти федератсияи баскетболи ҷумҳурии Тоҷикистон иқдом гирифтааст ки рушди баскетболро дар минтақаҳо ба роҳ монад, алалхусус дар вилоятҳо. қадами дуюме ки мо кардани ҳастем, ин рушди баскетболи наврасон, ҷавонон. дар рӯзҳои наздик мо кӯшиш мекунем ки боз чунин мусобиқа дар байни наврасон ташкил кунем. нақшаҳои ояндаи мо ин аст ки байни бонувонзанҳорам як мусобиқа ташкил кунем барои боз ҳам ҷалб намудани ҷавонон ба ин намуди варзиш. мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпии рақами 5 шаҳри душанбе дар тоҷикистон базаи асосии ин намуди варзиш дониста мешавад. аксари дастаҳои иштирокии ҷоми президенти федератсияи баскетбол шогирдони ҳамин мактаб ҳастанд. баскетбол нисбати солҳои пеш ҳозир хеле дар рушд ёфта истодааст ва асосан агар гирем баскетбол дар мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпии рақами 5 шаҳри душанбе ки ҷои асосӣ ба ҳисоб меравад, машқ ва тамринҳо мегузаронад. дар ҳамин мусобиқа ки ҳамин варзишгарон ки иштирок карданд, ҳамаашон қариб ки шогирдони мактаби варзишии мактаби мо мебошанд. мусобиқае ки гузашт аз тарафи федератсияи баскетболи ҷумҳурии Тоҷикистон аввалин мусобиқаест ки федератсияи баскетболи ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардонид. ҷоми президенти федератсияи баскетболи тоҷикистон бори аввал баргузор мешавад. бино ба гуфти мутассадиёни инчорабинӣ, бо сабаби мушкилоти бемории COVID-19 натавонистанд ки дастаҳоро аз минтақаҳои дигари Тоҷикистон даъват намоянд. дар солҳои баъдӣ шумори иштирокчиён албатта бештар хоҳад шуд. иқдоми роҳбарияти федератсияи баскетболи ҷумҳурии Тоҷикистон боиси хушнудист. ин бори аввал буд. агар 1-2-3 сол пешро назар афканем, ин хел мусобиқаҳо вуҷуд надоштанд. албатта мо кӯшиш мекунем ки дар оянда боз ҳам баскетболи Тоҷикистонро дар як сатҳи баланд барорем. бозӣ барои ҷои сеюм рӯзи 6 октябр баргузор шуд ки дар он клуби баскетболи Дизел Павер мақоми сеюмро соҳиб шуд. александр оритский мураббӣ бозингари тими Дизел Павер мебошад. вай ҳангоми суҳбат худро ба мо ҳамчун бозингари легионер муаррифӣ намуд. В этом чемпионате мы заняли 3-е место. А чемпионатом действительно довольны. Баскетбол очень давно был потерян, так как и игроки начали возрождаться, плюс начали появляться спонсоры. Ну и все довольны. В принципе, игры, в принципе, то, что возрождается баскетбол. Очень давно болеем этим видом спорта, очень благодарны организаторам. баскетбол яке аз навъҳои сербинандаи варзиш буда дар Тоҷикистон ҳаводорони зиёд дорад. сол то сол ин навъи варзиш дар кишвари мо пеш рафта ҳамасола чемпионати Тоҷикистон оид ба ин намуди варзиш мегузарад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон алалхусус дарсаи миллӣ вуҷуд дорад. бинобар сабаби норасидани баъзаи моддии техникӣ, мисол гирем надоштани варзишгоҳи замонавӣ, яке стандартҳои байналмилалӣ мо танқишӣ кашида истодаем. албатта кӯшиш мекунем ки бо ташкил кардани ин хел варзишгоҳҳо ин мушкилиҳоро аз байн барем. соли гузашта дар дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастаи якачини вилояти Самарқанди ҷумҳурии Ӯзбекистон бозӣ карданд. боиси хушнудист ки ғолиб шуданд дар ин бозӣ. дуюм бозие ки мо гузаронидем дар соли 2019 ин бор дастаи мунтахаби вилояти Сурхандарёи ҷумҳурии Ӯзбекистон буд. дар ин бозӣ ҳам ғолиб баромадем.
ездили в Самарканд и провели 2 товарищеские встречи, где выиграли обе игры, и ребята показали очень хороший результат. В дальнейшем хотим почаще выезжать и показывать еще лучшую игру. Надеемся, что спонсоры будут вывозить нас в другие страны. бозии финалӣ миёни дастаҳои душанбе ва легенда хеле пуршиддат ҷараён гирифт. дар ду қисмати аввали бозӣ ҳар ду даста баробар рақобат мекарданд. баъдан дар қисматҳои охир клуби баскетболи душанбе бартариро ба даст гирифт. дар натиҷа дастаи баскетболи душанбе бо ҳисоби 97-72 ғолибият ба даст овард. капитани дастаи легенда ҷамшед бобоалиев аз натиҷаи ба дастовардаи бозингарони дастааш қаноатманд аст. Очень хорошо организованный кубок федерации. В этом году мы провели его в течение 4 дней, очень быстро и оперативно. Очень много команд участвовало, баскетбольных клубов. Очень хорошие клубы, хорошая подготовка. Безусловно, понравилось и то, что все игроки были в спортивной подготовке. И, конечно же, то, что все проходило очень интересно и очень по-спортивному. Соперники все были очень сильными. Я благодарю всех соперников, которые на протяжении всего кубка были соответственно, на наших играх. И сегодня мы оказались чуть-чуть... Другая команда оказалась чуть-чуть сильнее, но наша команда, я считаю, что тоже хорошо показала себя. Мы заняли 2-е место. Хорошие соперники, сильные соперники. Все. Но это отличный результат, с учетом того, что мы всего лишь первый год как собрались нашим клубом. Поэтому я считаю, что хороший результат в следующем году, думаю, займем 1-е место. дар маросими ҷамъбасти мусобиқа ба ғолибон ва бозингарони беҳтарин тӯҳфаҳои хотиравӣ супурда шуд. ҷоизаи асосии мусобиқа ҷоми президенти федератсияи баскетболи тоҷикистонро президенти федератсия Саид Холов ба клуби баскетболи Душанбе супорид. яъне нахустин ҷоми ин мусобиқа насиби клуби баскетболи Душанбе гардид. И вот сейчас выиграли Кубок президента Федерации. Мы были уверены, потому что у нас сейчас очень хорошая команда, очень хороший сбалансированный состав. И мы являемся фаворитами в городе Душанбе. В баскетболе идет развитие. Полным ходом мы развиваем баскетбол. Мы стараемся привлекать новые команды, мы стараемся привлекать ребят. Со временем будем развивать наш баскетбол на таком уровне, чтобы команды показывали хороший уровень как на азиатском чемпионате, так и на мировом. ҷоми президенти федератсияи баскетболи Тоҷикистон бори аввал дар Тоҷикистон сурат гирифт, ки дар он 8 даста аз шаҳри Душанбе иштирок дошт. масъулин ният доранд, ки дар солҳои оянда дастаҳоро аз тамоми минтақаҳои Тоҷикистон даъват намоянд. аввал буд, барои ҳамин даста на он қадар бисёр буд. Албатта кӯшиш кардем, ки дастаҳои бисёртарро ҷалб намудем. лига гузашт аз 8 даста иборат буд. бозиҳо хеле ҷолиб дар сатҳи баланд гузаштанд. ниятҳо он аст, ки иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ, боз ҳам барои баланд бардоштани парчами ҷумҳурии азизамон
кӯшиш ба харҷ медиҳем ки баскетболро дар сатҳе ки имконият медиҳад дар бозиҳои байналмилалӣ ҷойҳоро ишғол намояд, дар он сатҳ омода кунем ва баромада худро нишон диҳем.